салом дӯстони меҳрубони ман, худо нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. раҳмат ки ҳама вақт дар бари мо ҳастед, кӯмак мекунӣ, боварӣ доред. мегӯяд ки дар видеоот кам гап зан, мақсад гапҳои бисёр мебарӣ мебиёрӣ. ба ҳамн хотир и дафъа кам гап мезанам. хоҳари ҳаштум этаж ғалатида, ба хотири худо, ба хотири рӯзи қиёмат ҳамин видеоро лайкҳову комментиҳо то мақсад паҳнаш кунед, то мақсад ба шахсҳои хайрхоҳ раса. вақте ки мо мегӯем ба шахсҳои хайрхоҳ, яъне ки бародарои ҳастанд ки алҳамдулиллоҳ тиҷорат доранд, шароитҳошон хуб ҳастанд, закотҳо метиҳанд. вақте ки ин видеоҳо ба ёд мерасанд, алҳамдулиллоҳ дар он картаҳошон мепартоянд. хоҳиш мекунам, ман хоҳари худам роӣ кардам, яъне ки хоҳарчае ки волонтёре ки аз мобайни худтон бародару хоҳарои азиз ман иҷро кардам, маъюб ҳаста ки алҳамдулиллоҳ имрӯз кӯмак мекунад ба ҳамун ҳоли зоре ки дора, бигем ба ҳамун азобе дора, хача ба ҳамун чигасош кашта ба пеши маъюбора мерава, сиёмка мена мепартояд. хоҳиш мекунам видеоро пурра тамошо кунед ва битунед кӯмак кунед, натунед дуо кунед. агар имконият бошад аз сторисотон бигзоред, дар ҳарфи морам дуогӯ бошед. боқӣ дар амони худо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. видеоро полни хоҳиш мекунам тамошо кунед ва кӯмаки худтонро фаромӯш накунед. ассалому алайкум. ба кулли он нафароне ки моро тамошо мекунед, хуш омадед ба канали Акаи Бобоҷон 88. имрӯз ба дархости як апаи меҳрабонам Гулҷаҳон 24 сола омадаем ки ин апои мо ина мебинед, худатон чӣ хеле ки дида истода дар ин ҷо хоб ҳастам, роҳ гашта наметавонад. 2 сол пеш аз 8 этаж ғалтидаам. минашон шикастагӣ аст ва кӯмаки мо шумо ниёз дорам. ина мебинед чӣ хеле ки ҳама пешоб, ҳама ин чизое ки ҳаст бар ҳамин шилам меравад. ба ҳамин хотир ин апаи моро $3000 дар кор аст ки ҷарроҳӣ кунанд, ки сиҳат шаванд. хайр, хулоса суханро ба апаи меҳрабонамон метиҳем, боз аз забони худашон мешунаведу суханро давом медиҳем. ассалому алайкум бародарои азиз. ман як духтари беморам. ҳамин хеле ки ҳамин апа гуфтам, мо 2 сол мешава ҳамин ҳолат даем. ма ба соҳибхона зиндагӣ мекунам, ҳеҷ кас надорам. ҳолат вазъи мебояд оператсия кунам. барои оператсияам $3000 гуфтастем. қазо хистам. ман ака надорам, додар надорам, апа хоҳам надорам, хаши тавон надорам. шумо хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ ба ман кӯмак расонед. бале, чӣ хеле ки гуфтанд, ин апам на ака доранд, на додар доранд. ба ҳамин хотир аз барои Аллоҳ каме ҳам бошад, 1 рублай, 2 рублай хоҳиш мекунем кӯмаки худро расонед. бовар кунед бародаро, дар гирияи ин апам гириям омад. ба хотири чӣ? ба хотире ки худам ки дардманд ҳастам, медонам ки дард чӣ аст. мо картаи душанбе сити ҳамин апаро мегузорем, ба рақамҳои худашон мегузорем, ба номи насаби худашон, ба рақамҳои худашон аст. чанд қай ки метавонед кӯмаки худро расонед. ва Сбербанки Россия аз як бародар ба хотири ҳамин апа мегузорем. касоне ки метавонанд ба хотири Аллоҳ дар ҳамин Сбербанки ҳамин бародарам саҳми худро ба хотири ҳамин гузорем. дар ишам кадоме ки метавонад дар ишам гузорем ки ҳамин апаи мо ҷарроҳӣ кунанду сиҳату саломат шаванд. ҳар як духтар, ҳар як мард, ҳар як касоне бошад мехоҳанд ки сиҳату саломат бошанд. намехоҳанд ки ҳамин хел чӣ хеле ки апа хоб ҳастанд, ҳамин хел хоб бошанд. ин хеле азоб аст. ҳар касе ки дард дорад, дарманд дорад мефаҳмад. аз барои Аллоҳ хоҳиш мекунам кӯмаки худро расонед. мо боварӣ дорем ки шумо бетараф намешавед. шумо ҳастед ки мо ба шумо муроҷиат мекунем. ба хотири Аллоҳ ҳамин апамонро дастгирӣ кунем ки ҳамин апаи мо ҳам ба по рост шаванду худованд ҳар як одамои моя шифои комил оҷил насиб гардонад, ҳеҷ вақт дарман накунад. ин буд видеои имрӯзаи мо. ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо ки ҳамин хел наворҳоро тамошо мекунеду бетараф намешавед. яъне каме ҳам бошад дастгирии худро ба ҳамин хел одамон мерасонед. ман будам бо шумо.